ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба дарси забони русии мо. Инак дарси мо глагол феъл дар забони русӣ. Хоб, имрӯз дар ин дарс мо дар бораи сохти феълҳо, гурӯҳи феълҳо, феълҳо дар замонҳо. Умуман гирем дар забони русӣ феълҳо чӣ хел истифода бурда мешавад дар дуруни ҷумла ва дар дигар ҷойҳо низ. Дар бораи ҳамаи онҳо сухан меронем. хоб, тайёр бошен, сар мекунем. хоб, имрӯз дар бораи гуфтем сохти феълҳоям сухан меронем ва аввалин чизе ки мо мебинем дар бораи сохти феълҳо дар забони русӣ аст мебинем. хоб, сохти феълҳо дар забони русӣ ба ду сохт дорад. хоб, якумаш ин sv номида мешавад ва дуюмаш nsv. агар феълҳоро дар забони русӣ дида бошем, дар болош навистагӣ аст sv nsv ва як хати римикти як нишон метиҳад ё ки ду хат. ва дар бораи аммо хати рими чӣ маънӣ дорад, ҳозир бо дида меброем ва мефаҳмед. хоб, sv мешавад ин совершённый вид глаголов. Совершённый вид глаголов. коре ки иҷро шуда. кори иҷро шуда, яъне коре ки иҷро шуд ва ба итмом расид, ба охир расид. кори тамом шуда. гӯем агар боз ҳам дурусттар мешавад. Совершённый вид. Совершённый вид глаголов. sv номида мешавад. хоб, nsv бошад ин несовершённый вид. Несовершённый. ҳамин нея ки мондем ин коре аст ва ин маънии онро дорад ки коре ки ба итмом нарасида. яъне ин сохти феълҳо коре ки ба итмом нарасидаро мефаҳмонад. Несовершённый вид. хоб, ҳозир мебинем чӣ хел сохта мешавад инҳо ва сохти инҳо чӣ хел аст. хоб, совершённый вид кори иҷро шуда. хоб, мисол. хоб, мисол бинед. феъли гирифтан взят аст. ин ба гурӯҳи ё ба сохти совершённый вид дохил мешавад. ва глагол брат ҳаст. вай ҳам маънои тарҷумаи гирифтанро дорад. маънои гирифтан глагол брат бошад ба несовершённый вид глаголов дохил мешавад ва ман ҳозир ба шумо мефаҳмонам ки барои чӣ ин тавр аст. хоб, феъли гирифтан взят. Ти взял мой телефон. Да, я взял. ту телефони маро гирифтӣ? Бале, ман гирифтам. дар ин ҷо гуфта истодааст ки ман аллакай телефони туро гирифта шудам. яъне коре ки аллакай шумо карда тамом кардед, ба охир расондед. ва ана ҳамин хел феълҳо ба сохти якум, яъне ба сохти совершённый вид глаголов дохил мешавад. ва яке аз онҳо глагол взят аст, гирифтан. хоб, дуюм мисол ки мебинем, феъли дидан. увидит. видит ҳаст ва увидит ҳаст. видит ин несовершённый вид глагол дохил мешавад. увидит бошад ба совершённый вид. хоб, як чизро дар ҳамин ҷо гуфта мегузарем ва гуфтем ки феълҳо дар замонҳо чӣ хел аст. совершённый вид глаголов ба замони ҳозира вуҷуд надорад. яъне фақат ба ду замон. замони гузашта ва замони оянда. Прошедшее время и будущее время. Совершённый вид фақат ду замон дорад. аз хотир набароред. фақат ду замон. барои он ки дар замони ҳозира кори ҳаст ки то ҳол давом дода шуда истодааст ва ана ҳаминро мефаҳмонад замони ҳозира. замони гузашта ва замони оянда бошад ин дигар чиз аст. ва маҳз барои ҳамин ҳам совершённый вид глаголов ба замони ҳозира вуҷуд надорад. хоб, я увидел тебя. Я увидел тебя. ман туро дидам. аллакай шумо ӯро дида шудед. хоб, несовершённый вид коре ки ба итмом нарасида. хоб, мисол. феъли гирифтан. гуфтем дар он ҷо феъли гирифтан брат аст. взят, бахшиш, взят бошад совершённый вид буд, яъне коре ки гирифта шудед маъни ҳамонро дошт. феъли гирифтан брат бошад ин коре ки мегиред. мисол, я беру этот книгу. я беру этот книгу. ман ин китобро мегирам. шумо мегиред. шумо дар нақша доред. шумо ҳоле нагирифтед ва мегиред. хоб, ты берёшь меня с тобой. Ты берёшь меня с тобой.
ту маро бо худ мегирӣ, ту маро бо худ мегирӣ. мисол ҳоли он шахс шуморо бо худаш нагирифтааст ва шумо гуфта истодед, ҳоли кор ба охир нарасидааст ва маҳз барои ҳамин глагол брат ба гурӯҳи нисоврешённый вид, ба сохти нисоврешённый вид дохил мешавад. хоб бо феъли дидан дар онҷа увидит буд ва увидит бошад совершённый вид буд, яъне кори ба итмом расидаро мефаҳмонид ва ин видит бошад коре ки ба итмом нарасида. мисол ти видиш что он делает, ти видиш что он делает. ту дида истоди ки ӯ чӣ кор карда истодааст. да вижу ҳа дида истодам. ҳоли ту дида истоди ки ӯ чӣ кор карда истодааст, яъне кор ба охир нарасидааст. ва совершённый вид бошад ба се замон ҳам тааллуқ дорад ва дар се замон ҳам истифода бурда мешавад. феълҳое ки ба сохти несовершённый вид яъне дохил мешаванд аз се замон ҳам, яъне ҳам аз настоящее время, ҳам аз прошедшее время, ҳам аз будущее время. настоящее время ин замони ҳозира, прошедшее время ин замони гузашта ва будущее бошад замони оянда иборат аст. хоб анакнун дар забони русӣ феълҳо ба ду гурӯҳ тақсим мешавад, яъне дар бораи гурӯҳҳои феълҳо дар забони русӣ сухан меронем. агар шумо дар болои феълҳои забони русӣ агар китобҳои грамматикии забони русиро хонда бошед, ана ҳамин хел як рақами яки римӣ монда мешавад ва як хел глаголо аст ки рақами дуи римӣ монда мешавад ва ин чӣ маънӣ дорад? Якум ин спряженный глаголов, яъне первый спряженный глаголов и второй спряженный глаголов. якум гурӯҳи якуми феълҳо ва гурӯҳи дуюми феълҳо. ва гурӯҳи якуми феълҳо чӣ хеланд ва барои чӣ инро тақсим мекунем, чӣ хел тақсим мекунем ва чӣ хел инҳоро ҷудо мекунем аз якдигар. ҳозир бо мисолҳо боз бо грамматикаш дида, бо қоидаҳош дида мегузарем. хоб первый спряженный глагол, гурӯҳи якуми феълҳо. дар замони ҳозира агар феълҳо бо ҳамин ҳарфҳо тамом шавад, мисол бинед бо кадом ҳарфҳо? ӯ, ю, еш, ёш, ит, ёт, им, ём, ети, ёти, ут ва ют ба гурӯҳи якуми феълҳо дохил мешавад. аз хотир набароред, дар замони ҳозира агар феълҳо бо ҳамин ҳарфҳо тамом шавад, ӯ, ю, еш, ёш, ёт, ет, им, ём, ети, ёти, ут, ют ба гурӯҳи якум дохил мешавад, ба первый спряженный глаголов. Например, мисол глагол брат гирифтан ба гурӯҳи якуми феълҳо дохил мешавад. мисол бинед дар замони ҳозира я биру, мана якум буд бо ҳарфи ӯ гуфт. агар бо ӯ я биру, ти бирёш, мана дуюмаш ёш, мы бирём, ана ём ҳаст дар онҷа. хоб мана вы бирёти, мана ёти ҳаст, яъне бо ана ҳамин ҳарфҳо тамом шуд дар охир ва ин ба гурӯҳи якуми феълҳо дохил шуд. яъне глагол брат значит ин гурӯҳи аввали феълҳо ба гурӯҳи аввали феълҳо дохил мешавад. хуб анакнун гурӯҳи дуюми феълҳоро мебинем. второй спряженный глаголов. дар замони ҳозира агар феълҳо бо ҳамин ҳарфҳо тамом шавад, ӯ, ю, унҷа еш буд, инҷа иш, унҷа ет буд, инҷа ит, унҷа ем буд, инҷа им, унҷа ети буд, инҷа ити ва ат дар онҷа набуд ва ят. бо ана ҳамин ҳарфҳо тамом шавад ба гурӯҳи дуюми феълҳо дохил мешавад. аз хотир набароред, дар онҷа ӯ, ю буд, бале, лекин дар онҷа ҳарфҳои дигар иш буд, инҷа иш, ет буд, дар инҷо ит, ем буд, дар инҷа им, дар онҷа ети буд, дар инҷа ити ва онҷа ат ва ят набуд. хоб мебинем бо мисолҳо, хоб глагол видит ин ба гурӯҳи дуюми феълҳо дохил мешавад. дидан
mana bibined ya viju mana ti vidish ish yish ne ish ti vidish ish mana on vidit it yit ne it yit мешуд агар ба гурӯҳи якуми феълҳо дохил мешуд ва мы видим им мы видим вы видите они видят ва дигар хел. хуб ман фикр мекунам ки шумо он чизе ки мехостед дар бораи феълҳои забони русӣ маълумот гирифтед. феълҳо дар забони русӣ мана ҳамихел сохта мешавад, бо анамихи гурӯҳҳо тақсим мешавад, мисли анамихел ба замонҳо тақсим мешавад ва худе ки ман ҳозир бо мисолҳо нишон додам бо ана ҳамун тавр дар дуруни дар дохили ҷумлаҳо сохта истифода бурда мешавад. дӯстони азиз, ин буд дарси мо ки дар бораи феълҳо дар забони русӣ бахшида шуд ба охир расид. ман фикр мекунам ки шумо ба ин видео ин дарс маъқул шуд. агар ҳамин тавр бошад ҳатман тугмачаи лайкро пахш кунед ва фикрҳои худро дар комментария нависед. бо шумо лутфулло илмуродов буд. агар ягон савол дошта бошед ҳатман дар комментария ё ки дар инстаграм муроҷиат кунед. хайр дӯстони азиз, то дарсҳои дигар дар паноҳи худо бошед.